ана бародаро як сар вуноҷини дуюмзой тоза пародаи шведи оригинал гусалачаи модачаи ранги худаш як ҳафта мешавад гусала карданша гусалачашам модачаи фасони тоза пародаи шведи хелиш бародаро якта мебиёд. як бор сурату сикаи гова тамошо кунед. қаду қоматша бинед. ранги аспай ҳам баландай ҳам паҳмай ҳам дарозай шведи гуфта анаина меган. айни ҳол бародаро 15-16 литр ба ҳазур шир додестай касе мегирад иншоалло раҳматша мегӯяд. хурдан саломатишда гап надорам. аҳливу осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата иншоалло одами гирифтагӣ раҳматша мегӯяд баракат меёвад. гусалаша сартениам акад науд макиданои гусалачашам мебинен. қати раҳгаштанош бародаро ҳам меҷӯшем ҳам раҳгаштаноша иншоалло мегирем. гирен гусалачаша ҳозир ҷӯшиданоша тамошо мекунем бародаро. ина не ҷӯшиданоша тамошо кунем. 4 та синаи ободи осон ҷӯш дорад. ина ба ҳазур мешини меҷӯши ягон хел кор надорад бародаро. аҳли осонҷӯшай ҳар 4 синаш як хел осонҷӯш кор мекунад бародаро. ина каседа маъқул мешавад занг занем бародаро. 2 даста меҷӯши як даста меҷӯши фарқ надорад. ина ба ҳазур одами говҷӯш меҷӯшад сатила пур мекунад мехезад иншоалло. ина бародаро сохти синаша ай пеш қафози нишон метем. ина не сохти синаи говай ина бародаро ай қафоҳои синаш тамошо кунед. ина гов машоаллоҳ говай гов ҳаме қадар мешавад бародаро. иншоалло одами гирифтагӣ раҳматша мегӯяд. яке мебиёд хели гово бародаро. гова тамошо кунед стойкаша иншоалло одами гирифтагӣ раҳматша мегӯяд. дастафкаш бошад бе проблема то дари хонатон дастафка карда метавонед бародаро. ина гова тамошо кунед. гусалачашам оригиналай беҳад гусали фасон дорад бародаро. масъалаи нархаш бошад 44800 сомонӣ. 44800 сомонӣ боз муомила дорад плюс дастафка то дари хонатон. биёен гова ай наздик ай пеш бинен ҷӯшиданша хурданша саломатиша ҳама ҷиҳатша бинен баъд харидорӣ кунед бародаро. ба дили пур ягон камбудиш иншоалло нестай. одами гова мефаҳмидагӣ худаш фаҳмида мегирад. ҳоҷати гапзанӣ нестай бародаро. ха одамои намефаҳмидагида хеле мақсад таърифоша гуфта мегузарем бародаро. ина гова бинен гов ҳаме қадар мешавад. гирем баракат ёбем бародаро. иншоалло дар ҳаққи мо дуои нек кунед. мана бародаро як сар гови шведкарпати тозаи қирғизӣ бародаро. дуюм гусалашда буғузи наздикай каседа маъқул бошад занг зада харидорӣ мекунед. нашод хурдану саломативу аҳлиш 4 синаш барои хушру кор карданаш ба кафолат метем. каседа маъқул бошад занг зада харидорӣ кунед. гова бинен стойкаша чихел картинкай беҳад гови фасон ҳама ҷиҳата говай бародаро. гова аҳливу саломатиша гап надорам. я синаоша дастмол кунед. ина бародаро аҳли гова тамошо кунед. ина ай қафоҳош нишон метем. ина бародаро мехай сартем болошта банда парт меистадам иго. ина бародаро синаоша тамошо кунед. яъни синау бари говай ай қафоҳои синаш ба ҳазур синаоша дастмол мекунед. ягон чӣ намегӯяд. халта синаша тамошо кунед. мешавад гардонесу биёрем гова тамошо кунед бародаро. иншоалло одами гирифтагӣ худо хоҳад раҳматша мегӯяд. ягон камбудӣ дида намешавад. каседа маъқул бошад занг зада харидорӣ кунед бародаро. ина ай қафоҳош кашесон. ина бародаро ҳама ҷиҳата говай буғузи наздик иншоалло тичени ҳамин як ҳафта то дери 10 рӯзда худо хоҳад мезӯяд. ина гова тамошо кунед. доренам хе каседа маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунед бародаро. якум гусалашта то 12-13 литра шира додагӣ говай. ҳозир дамдоношам нишон метем. масъалаи нархи гов бошад бародаро.
31500 сомонӣ. 31500 сомонӣ. камтарак муомила дорад. плюс дастсафка то дари хонатона дастсафка кара метем. дандон шукшоем. ина 6 дандони говӣ дорад, 2 дандони гусалагӣ. говӣ ёшай иншоалло чанд сари сол худохоҳ мол мекунем, раҳматша мегирем. ина бародаро говҷон ай говҷон. мана бародаро як сар ғуноҷини дуюмзой тоза пародаи шведӣ қирғизӣ ай буғузи наздик ай бародаро дуюм гусалашта буғуз ай якм гусалашта иншоалло то 11-12 литра шира додагӣ гов ай ина ҳозир бошад дуюм гусалашта буғузи нав сина карда омадеста як 15 рӯз бошад дери дер 20 рӯзда мезояд худо хоҳад. гова тамошо кунед ғуноҷингов ай ранги якмзой ғуноҷин ай иншоалло каседа маъқул мешавад занг зада харидорӣ мекунед нашоди хурдан саломатиш аҳливу осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата. гова стойкаша тамошо кунед беҳад моли фасон ай одами мегирад ҳамун пули додагиш ҳамроҳи ҳамин гов иншоалло қатиш меравад гирифтаги одам худо хоҳад баракат меёд. нархшам нархи арзон ай бародаро каседа маъқул мешавад занг занед. масъалаи нархаш бошад бародаро 26400 сомонӣ. 26400 сомонӣ камтарак муомила плюс дастафка то дари хонатон дастафка карда метем. иншоалло одами гирифтаги худо хоҳад баракат ёфта фақат раҳматша мегӯяд. ҳозир масъалаи аҳлиша масъалаи синаша ай наздик нишон метем. тамошо кунед бародаро ина нози аҳли гова тамошо кунед. на сарҳуяй лубои хел синаша меқапи дастмол мекунӣ меҷӯшӣ ягон хел кор надорад. ина ин халтаи синаша тамошо кунед 4 чочи як хелаи осонҷӯш дорад. ина бародаро беҳад иншоалло чочакҳои фасон вақти сина мекунад худо хоҳад одами гирифтагӣ раҳматша мегӯяд. ина каседа маъқул бошад занг зада харидорӣ кунед бародаро. ғуноҷина тамошо кунед чӣ хел сари фасон стойкаи фасон дорад. ина 26400 сомонӣ каседа маъқул шуда бошад занг зада харидорӣ кунед бародаро. гирем баракат ёбед. ина мана бародаро як сар ғуноҷини якмзой тоза пародаи чорнапёстри сиёала аргиналаш ғуноҷина тамошо кунед ҳамин қадар гов мешад. ба якм гусалагиша чӣ хел синаву бар карда бародаро. очаи ҳамин гов бародаро то 30 литр 35 литр шира медодаи гов ай ғуноҷина тамошо кунед ба якм гусалагиш мошоалло иншоалло одами гирифтаги худо хоҳад раҳматша мегӯяд. буғузи наздики сару сина наздикай аҳли гова тамошо кунед ба ҳазур мешини синаша меқапӣ меҷӯшӣ якта поша намебардорад. гови зоташ тоза хунаш тоза анаин хел мешавад бародаро. як ғуноҷини маҳаллӣ бошад амин хел ба шатта мезанад ё дасти одамо мешиканад ё маӣ мекунад. ина ғуноҷина тамошо кунед ҳозир айқафоҳои синаша ай наздик нишон метем. ин синаву бари кардагиша бинед иншоалло одами гирифтагӣ раҳматша мегӯяд. ина халтаи синаша бинед чӣ хел пӯсташ ранги пӯсти пиёза беҳад синаи аҷоиб мекунад. ина иншоалло одами гирифтагӣ раҳматша мегӯяд. ғуноҷин ҳамин қадар мешавад. каседа маъқул бошад занг зада харидорӣ мекунед. ҳозир раҳгардиҳои гова тамошо кунед бародаро. ин раҳгардиҳошай худо хоҳад одами мегирифтагӣ пулаш қатъи ҳамин гов меравад. пули медодагитон бародаро қатъи ҳамин ҳамроҳи гов меравад. масъалаи нархаш бошад бародаро 31000 сомонӣ. 31000 сомонӣ бисёр не камтарак муомила дорад плюс дастафка то дари хонатон дастафка кара метем. каседа маъқул шуда бошад занг занед бародаро. муомила карда метем гирифта баракат ёбед. ғуноҷина тамошо кунед картинкай мошоалло гирем баракат ёбед бародаро. ана бародаро
як сар гови сеюмзой тоза пародаи чорнапёсири аргинали фермагӣ. Гови фермагиай ай буқои сементали 1.5 тонна буқа рафтагӣ буд бародаро. Гусалачаи буқачаи сементали тоза зоида додагиай. Гова тамошо кунен, очаш яъне ки чорнапёсири тоза бошад, оташ сементали аргиналай. Ина буқачаша тамошо кунен, зоидагиша 5 рӯз мешавад. 5 рӯзай фалаширай бародаро, шираш нав тоза шудесай. 20 литр шири нағз дорад бародаро. мо 15 литр беғайр аз анамин гусалачаш 15 литр ширда ба кафолат метем. Беғайр аз анамин гусалаш 15 литр ширда ба кафолат метем. каседа маъқул мешавад, занг зада харидорӣ мекунен. ягон хел нуқсу айб надорад. хурдан, саломатиш, аҳлӣ ва осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата ба гарантия ба кафолат метем бародаро. иншоалло каседа маъқул мешавад, занг зада харидорӣ кунен. гусалаш буқача гови сеюмзои чорнапёсири тоза. ҳозир ҷӯшиданоша тамошо мекунем, раҳгардиёшам тамошо мекунем бародаро. гирен гусалаша ма якбор ҷӯшам. ина бародаро ҷӯшиданош. ина синаша меқапику, шираш мерезад. ина фантанай фантан. ина ҳамин хел осонҷӯша. инаи синаш кор намекунад бародаро. се сина инаи сеташ кор мекунад. ина 100%. ина ин ҳар сеш 100% ба гарантияш сеташ кор мекунад. инаиш бошад кор намекунад бародаро. каседа маъқул бошад, занг зада харидорӣ мекунед. гов 20 литр шир дорад, 15 литр беғайр аз гусалачаш ба гарантия ба кафолат метем бародаро. ина тамошо кунед. каседа маъқул мешавад, занг зада харидорӣ кунед бародаро. ина иншоалло одами гирифтагӣ худо хоҳад раҳматша мегӯяд. ҳамин гусалачаш пулша мебурад иншоалло. ина буқачаша тамошо кунед, ранги аспак бозӣ дорад. ина говам говҷонай бародаро. каседа маъқул мешавад, занг зада харидорӣ кунед бародаро. 15 литр шир беғайр аз гусалаш ба кафолат метем. рагардонем пеш. ина хурданшам тамошо кунед бародаро. лубой чия мехӯрад? хеле саломатиш 100% говай. масъалаи нархи гов бошад бародаро. нархаш бошад 38000 сомонӣ. 38000 сомонӣ бисёр не бародаро. кам тарак муомила дорад. плюс дастсафка то дари хонатона дастсафка кара метем. 38000 сомонӣ. дандоношам нишон метем. тамошо кунем бародаро. сеюмзои 100%. ина дандонои гов 8 дандони говӣ дорад бародаро. бародаро мана яксар гови дуюмзой ғуноҷинговай дуюм гусалаша нав зоидагиай. зоидагиша як ҳафта мешавад. чорнапёсири алаи тоза бародаро. чалиш-палиш не, тоза пародаи чорнапёсири ала. 15-16 литр шир дорад. каседа маъқул бошад, занг зада харидорӣ мекунем. 12 литр шир беғайр аз анамин гусалачаш ба кафолат ба гарантияш метем. қаду қомати гова тамошо кунед. хурдан, саломатиш, аҳлӣ ва осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата ба кафолату ба гарантияш метем. омада ай пеш бинед, ҷӯшидан ҳама ҷиҳатша бинед, баъд харидорӣ кунед. ягон хел камбудӣ ё айбу нуқс дида намешад. бародаро ози ҷӯшиданоша, раҳгардиёша, дандонош қати ҳама ҷиҳатша нишон метем. тамошо мекунед. каседа маъқул бошад, занг зада харидорӣ мекунед. ин сари гова тамошо кунед, чӣ хел гови ба зеби фасона. ин гусалачаш модачаи тоза ай пародаи худаш. ин тараф гусалаша сатҳи якбор махкиданоша бинед. ин синаву бари гова тамошо кунед бародаро. як вақта синаш хати видео карда истодем. иншоалло одами гирифтагӣ худо хоҳад раҳматша мегӯяд бародаро. гирен гусалаша ҳозир ҷӯшиданша тамошо кунед бародаро. ина ҳар чори синаш ҳамин хел осонҷӯша, одами говҷӯшам фақат раҳматша мегӯяд бародаро. ина
ҳар чори сина ранги фонтан кор мекунад. ина одами гирифтагӣ фақат раҳматша мегӯяд. ҳар чори синаш як хел кор мекунад. ина сохти синаи говай 12 литр шид шабу саҳар ба кафолат ба гарантияш омада айпеш дида ҷӯшида ҳама ҷиҳатша баъд хайрдорӣ кунед. як гова тамошо кунед, гардоне биёред. говҷон айбарзаро ина гусалачашам яким оригинал ай гусалаша бинед. касе мегирад худо хар раҳматша мегӯяд. дандонша кушонед. бародаро 6 дандони говӣ доштай 2 дандони гусалагӣ. дуюмзои говай худо хоҳад каседа насиб карда бошад раҳматша мегӯяд. занг зада хайрдорӣ мекунем бародаро. хӯрданшам бинед. пахола мепартои мехӯрад. беҳад хӯрдан саломатишам зурай. бародаро масъалаи нархи гов бошад 29400 сомонӣ. 29400 сомонӣ камтарак муомила дорад. плюс дастсафка карда то дари хонатона метиҳем. маъқул шуда бошад занг зада хайрдорӣ кунем бародаро. ина гусалачаш ина гов.